додгоҳи дар Москав 6 шаҳрванди Тоҷикистонро дар марги варзишгари рус Сергей Чуев айбдор дониста аз 4 то ба 7.5 соли зиндон маҳкум кард. Айбномаи расмӣ ки борҳо тағйир ёфт ҳамоно шубҳабарангез боқӣ мемонад, вале қазия бо он машҳур аст ки айбдоршавандагон дар лаҳзаи боздошташон дар моҳи ноябри соли 2019 бо нимӯриён кардани пушти онҳо аз тарафи пулис таҳти фишору таҳқир қарор доштанд. ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва ҳоло бо мо дар студия аст. дуруд бар шумо ва бигӯед ки ҳукм кай содир шуда ва муҳоҷирон ба чӣ гунаҳгор дониста шуданд? бале ҳукми ин шаҳрвандони тоҷикистонро додгоҳи ноҳияи зюзинои Москав рӯзи 29 июн содир кардааст. ҷамъа Сафаров, падари Фаридун Сафаров, яке аз маҳкумшудаҳо, рӯзи 2 июл ба Радиои Озодӣ гуфт додгоҳи ноҳияи зюзинои Москав чанд рӯз қабл писари ӯ Фаридун Сафаровро ба 7.5 соли зиндон маҳкум кард. Вай гуфт 2 нафари дигар 4 солӣ ва 3 нафари боқӣ 4.5 солӣ аз озодӣ маҳрум карда шуданд. Фаридун Сафаров бо моддаи 111 қисми 4 кодекси ҷиноии Русия амале ки барои беэҳтиётӣ ба марги инсон шуд гунаҳгор дониста шуд. Ин моддаи қонуни ҷиноии Русия то 15 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. ҳамроҳони Сафаров бо ҷурми дигар авбошии гурӯҳи муҷрим шинохта шуданд. маҳкумшудаҳо Фаридун Сафаров, Рустам Аминов, Фирӯз Сафаров, Немаҷон Бобоев, Мирзо Шавкат Туфалангов ва Мероҷиддин Аловиддинзода сокинони ноҳияи Мастчои вилояти Суғд ҳастанд. ҷума Сафаров, падари яке аз маҳкумшудаҳо, афзуд аз ҳукми содиркардаи додгоҳ розӣ нест. ҳоло бо вакили дифоъ машварат дорад ва ният дорад ба зинаи болоии додгоҳи Русия шикоят барад. ёдам ҳаст вақте аксҳои рӯ ба девор ва баданҳои урёни ин 6 ҷавони тоҷик нашр шуда буд, мақомоти тоҷик вокуниш нишон дода аз ҳамтоёнашон хоста буданд ки ин масъаларо таҳқиқ кунанд. оё касе аз кормандони пулис ва ё тафтишот барои чунин худсарӣ ҷазо гирифтанд ё не? бибинед шаъло, ҳам ваколатдори ҳуқуқи инсони Тоҷикистон, ҳам додистони кулли кишвар ва инчунин раиси маҷлиси миллии Тоҷикистон, вазорати корҳои хориҷӣ, баъзе аз ҳизбҳои сиёсӣ, фаъолони муҳоҷирон садои эътироз баланд карда буданд, вале дида шуд ки ҳамин ин натиҷаи надод, на касе ҷазо гирифт ва на дар ин бора баррасӣ шуд. ин 6 нафар таи 2 соли ахир дар боздоштгоҳи муваққат дар СИЗО нигоҳ дошта мешуданд ва мурофии додгоҳӣ бо назардошти хуруҷи бемории COVID-19 ба таъхир афтода буд. Игор Кайдан, вакили мудофии яке аз гумонбарон, мегӯяд ба иттилои ӯ ходимони пулиси ноҳияи Зюзино дар ин кор даст доранд, вале мақомот барои ба ҷавобгарӣ кашидани онҳо роҳ надоданд. ба ғайр аз ин, муҳоҷирони тоҷик аз тарафи пулиси Русия тӯҳмат шуданд ки гӯё ба зани ҳомила ва кӯдакон ҳамла карданд. инҳо исботи худро наёфт ва касе ҳам барои тӯҳмат ҷазо надид. ёдовар мешавам Сергей Чуев, варзишгари рус, шаби 8 июни соли 2019 дар ҳудуди боғи ландшафтнии минтақаи Бутовои ҷанубии шаҳри Москав кушта шуд. мақомоти Русия 6 муҳоҷири тоҷикро дастгир кард ва гуфтанд онҳо ба сару тани ҷабрида осеб расониданд ва дар натиҷа ӯ ба об афтод. дар ҳамон ҳолат ҳам латукуби ӯро идома доданд ва дар натиҷа ӯ ғарқ шудааст. сипос барои суҳбати фарогир.